Қиссае аз саргузашти як духтарак. Духтаре дар донишгоҳ муаллима шуда кор мекард. Рӯзе яке аз шогирдонаш аз ӯ пурсид: «Муаллима, барои чӣ сину солатон рафта истодаасту шумо шавҳар намекунед?» Муаллима бошад чунин ҷавоб дод: «Як мард чор духтар дошту писар надошт. Бо ҳамсараш таъкид карда гуфт, ки агар боз духтар таваллуд мекунӣ, ҷавобатро медиҳам. Зан бошад фарзанди панҷумашро низ таваллуд кард ва ин ҳам духтар шуд. Мард ғазаболуд шуда ба духтари панҷумаш умуман нигоҳ намекард. Пас аз чанд вақт ин зан писар таваллуд кард. Баъди ин писар боз сетои дигар писар таваллуд шуд, ки ҳамагӣ чор писар шуд. Баъд аз гузашти солҳо оҳиста оҳиста ба тақдири илоҳӣ духтаронаш аз дунё гузаштанд. Чор духтар аз дунё рафтанд. Баъдан занаш ҳам вафот кард. Бечора марди пушаймон бо чор писару як духтарчааш монд. Моҳҳо, солҳо гузаштанд. Писарон калон шуданду хонадор шуда падарро партофта бо ҳамсару фарзандонашон баромада рафтанд ва марди солхӯрда бо як духтараш танҳо монд. Ин ҳамон духтарча ман ҳастам, ки намехоҳам падари пирамро дар ин сину сол танҳо гузошта шавҳар карда равам. Дар ҳақиқат фарзанд атои Худо аст, хоҳ писар бошаду хоҳ духтар. Шукрона бояд кард ба ин неъмати Худо. Хеле мутаассифам, ки имрӯз ҳастанд падароне, ки ба қадри духтарони худ намерасанд ва онҳоро аз илму маданият қафо нигоҳ медоранд. Охир духтарон ҳам ҳуқуқи таҳсил карданро доранд ку. Духтар, яъне зан, модар, ки баъд аз Худо офаридгор аст, бояд эҳтиромаш кард ва ба қадраш ҳамеша расид. Машав ғамгин.